ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худора шукр, мо ҳам созем, нағзем. Иҷа ман хостам ки ами компанияи Атомиро шумода реклама кунам. дӯстони азиз, компанияи Атоми ҳамаи чизош мисол фоиданок, фоидабахш. Яке аз ҳама беҳтаринҳош ами доруи хемохем. Мисол барои касалии қанд, барои касалии рак, барои хункамӣ, невроз, псориаз, запор, диарея, стресс, экзема, витилонг. Ина ҳамихали касалода чӣ қа фоида дора, бо бисёр касалиёда фоида дора. Ба бои компанияи Атоми мисол барои пӯсти рӯра хушрӯ кардан, доғҳои рӯра равондан, барои бисёри намуди касалиҳо чизои хеле ҳам хубу беҳтар дора. Баъд бо дар ин компания мисол ойлик ҳам мегирӣ. Инам хеле пулои калон насиб иншааллоҳ ки агар ки дар ами компания кор дуромадӣ, ҳам чизош хубтару беҳтаранд, ҳам анамихе ойликҳои хушрӯда мисол меброя. Марҳамат, анами номерода занг бизанед. Хоҳари мо Фаридаҷон ҳамаи нозукиҳои корра иншааллоҳ ки шумода мефаҳмона. ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худора шукр, мо ҳам созем, нағзем. иҷа ман хамири пилмен мекунам. Хостам ки баҳри шумо навор кунам. иҷа ман орд гирифтам 600 грамм орд. иҷа чи ови хунук 275 миллиграмм ови хунук гирифтам. Як қошуқ чай намак, 3,5 қошуқи анамхали калон роған, баъд як қошуқ чи уксуси 5%. Анамҷода амхе тайёр кардам. Анамхе озида и чи ордум ами ова медозум. баъд чи хамир мехелам. Хамирмон сахта ки хуш шурӯъ мешавад, лекин вақте ки бисмиллаҳирраҳмонирраҳим, вақте ки хамира чи хелидем, як соата нигоҳ мекунем, 10 минут мехелемаш. бо мисол пакета мегирем, як 20 минут зиёд места. бо хамирмона бо як бор дига мехелем. Чанд қа хамира хелидем, ҳамон қа мисол хамири мо хушрӯъ меояд. хай оз ман хамира мехелам. Насиб иншааллоҳ бо чи тайёр шуда киша шумода нишон медиҳем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидесе, иҷа хамири ман тайёр шуда, амта хамири хушрӯъ. хай тамошо кунед, хай кадомеда ки мисол яке тарзи хамири кардани пилмени ман маъқул мешавад. Иншааллоҳ ки шумо ҳам барои хонавдагиётон ҳамихели пилмен тайёр мекунед. баъд дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидем, ман дар аввали навор компанияи Атомиро мисол шумода реклама кардам. дӯстони азиз, мисол шумо метавонед ки ин компания мисол маҳсулотҳои компанияи Атомиро мисол заказ кунед, бо метавонед ки дар ами компания кор кунед. Агар ки бихоҳед ки мисол соҳиби маошҳои баланд шавед, марҳамат, ами хоҳари мада Фаридаҷонда занг бизанед, ҳамаи нозукиҳои кора шумода мефаҳмонад. рости гап ман чи камтар мазам нашудак. баъд якта хоҳар ами компанияи Атоми якта чи будай дору ай гиёҳҳои ами табиӣ тайёр мешудай. ӯ номаш хемохем. Амира таъриф кард. Гуфт ки мисол барои очама гирифтам. Мақсад хонавдагиёмон чанд кас хӯрданд, бо чанд намуд дорувоша мисол спирулену дигароша гирифтем. Дар ҳақиқат фоида доштааст. Ози гуфт ҳамамон ай ҳамиҳо истифода мебарем. ба марам гуфтам насиб иншааллоҳ, камтар мазам нестай, ай ҳами хемохем бигирам насиб иншааллоҳ. Агар ки ай ҳами хемохем гирифтам,
ҳатман шумода навор мекунам бо результаташ чӣ хелае гуфта шумода мисол ҳамаша хушрӯ карда мефаҳмонам. Ма ай реклама не, мисол ма ҳамин одамое ки қатъи ма суҳбат мекунанд дар ҳақиқат ҳамин чиза хӯрдагиян, гуфтагиян ки ҳо мо результат дидагием. Марам боша барои ҳамо дӯстони азиз ман шуморо ҳамчун апау хоҳари мисол худ медонам. Барои ҳамоқа шумода тавсия метим. У шарт неста ки касал шай даҷога хорай уже постельный режим хай мо бисёри именно мо тоҷико бисёри мо то амиха даҷога постельный режим нашем намеган ки ҳо и касалай. Барои ҳамқара дӯстони азиз эҳтиёт ними ҳаёт. Пеша ки табобат кине. Агар якҷотун камтар дард кард бепарво нагарде. Барои чӣ? Барои ки ман худам ҳамо хел бепарвогӣ кардам, аҳамият надодам. Баъд фаҳмам ки мисол мара иҷам мевуд дигар ҷом дард мекардааст. Барои ҳамқара дӯстони азиз ҳама вақт саломатитуна ай ҳама аввал бидоне. Ана ҳамин компанияи Атомира маҳсулоташа харидорӣ кине. Мисол дар ҳамин компания мисол будрои кор кине. Бо ҳамаи нозукиҳои корша мефаҳме. Бо иншоалло ки шумода маъқул мешава, ойликҳои баланд мегире. Баъд насиб иншаалло дар ҳаққи ман дуо мекунем. Мега ки ҳамин апаи ҳангома ҳамин кора мода пешниҳод кардагӣ буд. Хай худо баракаташ бития. Мо дар ҳамин кор дуромадем. Ҳам мисол саломатии худмона оиламона барқарор кардем. Ҳам мисол ай ҳамин компания бо 1 сум 1.5 сум мода мисол ойлик хай иҷа 1 сум 1.5 сум не иҷа ойликҳои калон мегиранд духтаро. Ман бисёр духтароро медонам ки ҳамин компанияда ойликҳои калон мегиранд. Насиб иншаалло ҳоли очам да гирифтаниём, хуштоманам да гирифтаниём. Гирифтам агар ҳатман навор мекунам шумода нишон метим. Анам хеле дӯстони азиз, ана ҳамин номерое ки дар болои экран мондагием ҳатман занг бизане. Бо ҳамаи мисол нозукиёша хоҳари мо шумода хушрӯ карда мефаҳмонад. Чӣ хеле ки дидест дӯстони азиз, ман иҷа пилименома печондам. Рости гап ман бисёр кардам пилимен. Рӯзи якшанбе будак кӯдако ҳама дар хона ҳама каса пилимен печондем. Яким чӣ маззашам хушрӯ омада. Хай калони майдаам омада боша ки хай мисол ман ира барои савдо набурдам ку барои хӯрдани хонамай. Барои ҳамон қара калони майда кӯдако бисёрӣ ҳама каса шитем пилимен печондем. Анам хеле дӯстони азиз. Ина дӯстони азиз хай ман чӣ кардам? Пилимен бисёр кардам. Ҷа кӯдаком ҳама каса шитан печонданд. Иёра кӯдако печонданд бо дупатноша маразилнекда мондам. Оз яке иёша мегирем дегда медозем насиб иншаалло абед мекунем. Дӯстони азиз иҷа мода пухтупаз будай. И булочкаро хоҳарам пухтаст. Қатъиян ай пончико. И хамири пончикот қатъи хамири булочка яка. Ая хамир ду чиз пухтаст. Бо ина хеле сухарӣ кардааст. Ман кӯдакоро гирифтам. Чанд қашда мошин ғинҷидак KFC рафтем, хӯрдем. То мо омадем ки хоҳарам хеле ширинӣ пухтай, ози насиб кунай. Ду каса мешинем чайкавад мекунем. Чи бо и хоҳарам да кӯдакоштам KFC овардем. Хеле дӯстони азиз. Акли рост шабгу ман намедонам и хамири булочкаша чӣ хеле кардагиай. Ягон чӣ гуфта наметонам ай хамири булочкаш. Гуфти худаш ки яке ҳаваси ширинит мекуна хай домашний выпечка гуфта хисаам хеле карда.
хай дастуш дарда набинам.